Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Бачинас, молочная радость билед, якта моя хурсанд кунед, несми мова якта офарин. Ҳо, рекламанги духтарчаотомун рақс кара тям йогурт метидме? Бачикшра, ҳами йогуртотон қулфинаи себчатораш бастку, ангуринаш нестме? Ассалом. Ай, молочная радость ка ҳозир тарбузу харбузинишам ёфтам тя. Ман баям ягон чиз гирифтам? Шуд рафту. Бувиҷон, ҳамин гӯи домустон ки охири вақто фақат ҷанг кардосем. Хонам ҳар рӯз ҷанг. Э, духтарам, тоба. Ҳамин қадар бачи тиллои ва домодам, чӣ ба ҷанг мекунитон? Ҳа, тилло, тилло. Ҳамон бачи тиллотон. Ҳам ту телефонаша дастам ба гирам, фақат дод мезананд. Бо плюс боли телефонашанда кодашай. Телефонаш ба кодашай ме? Ҳа, гӯед. Баъд ту кодаша намедонӣ? Не, де охи. Ҳаминам проблема шуду, духтарам, тоба. Ёфтӣ барои чӣ зиқ шудана? Код ми? Ҳамин дадатандам кодашай. Телефоншанда. 75 миллион бор кодашона иваз каранд, бо ман ёфтам. Чӣ хел, бувиҷон? Чӣ хел? Ёд гир, духтарам. Ҳамин телефона мегирию, пайд мекунӣ. Шавҳарат ки кӯча баромад ё ванна баромад, телефонча дастат мегирию, мекунӣ. Аммо гир телефонро дастат ба. Ку намехоҳӣ? Баъд ана ҳам тукара, ана ҳам тукара, ана инҷо монда нигоҳ мекунӣ. Ана, ана, ана. Баъд мебинӣ ки лелақчаш мани хеломдагӣ, мани хеломдагӣ, мани хеломдагӣ. Фаҳмидӣ? Дидам, бувиҷон, коди худама ёфтам. Кода? Худ коди худ ёфти, ана. Ана мехоҳӣ кара коди вая меёвӣ. Фаҳмидӣ? Раҳмат, бувиҷон, раҳмат. Ҳоли истед. Ман наку ёд гирифтам. Ман вая боб мекунам ҳоли. На. Рав, духтарам. Апои коша. Зиндагӣ тинҷата, нотинҷ кара зиндагӣ кун, духтарам. Гӯш кун. Фардо саҳари соати 7 ба Конор Макгрегор ки Хабиби нишон медиҳад, мебинем? Надонам. Ман футбол ба хушам. Ту чё вообще дура? Кай диди Конор Макгрегор футбол боз куниша? Теннис бозӣ мекунад. Ман набошад мебинам. Раис, раис, он раис, ҳама касалҳои хушрӯй када нигоҳ кадосиям бовар. Чихе раис, чихе раис, ман касало овардам, тез-тез операция кардам, хун рафта. Касалми, ино беморми? Ҳозир регистрация хушрӯй када. Шумо ором шавед, ором шавед. Ба ором. Асабнок нашавед. Якумаш регистрация мекунем. Регистрация чихе? Якумаш сар мекунем, баъд худо медонад то чандума мебуравем. Анами, значит, номашон чизе иноя. Сар мекунем. Значит, беморотона номашон зе. Ман гӯед, ман намешиносам, де вай ҳам ту кӯча бурафтоси будам, ман ино дидам, онам хун бурафтоси даст ёрдам тиям, гуфта инҷа балиса овардам, ман номашон намедонам, намешиносам, бегона ман. Номашон намедонем. Операция кунем, ҳа, намедонам. Номи худатон. Номи ман Зедакор, ино операция мешуду. Номатона гӯед. Куҷо? Номатона гӯед. Номи ман Зарина, нависед, тез-тез операция додам. Зарина. Шудми, шудми, шудми. Шуда, духтари ҷиғ зед набошад, тез-тез. Вай, хун бурафтост. Фамилиятон чизе, Зарина ҷон? Фамилияи ман Зедаркор, ино операция мешуду. Инҷа навистан даркор ку? Истед, истед, истед. Навистан даркор ку? Мо бояд ина пур кунем. Ҷумабоева, тез-тез. Ҷумабоева. Вай, маззашон гурехт гӯед. Духтари ҷиғ зед, равед, равед. Операция кунем, не? Ин касалитон весаш чӣ қадр? Чанд килограмм? Весашон? Чанд кило? Ман он кӯча бурафтоси будам, ман ҳамто ино бегона де, ман намешиносам, ман весашон аз куҷо медонам, ман ози ино. Весашон зе даркор, Вайшуно намедонӣ, инашуно намедонӣ. Инҷа навистанам даркор ми, шумо мана мефаҳмед. Ми неми, навистанам даркор ми немиё. 40 килограмм. 40 хароб будид ку. Шумо бояд медонед, ми бисёртар хӯред. Ин ненормальная норма, мефаҳмед ми? Мана чо мекунед, вай хун бурафтост, вай операция кунед, тез-тез вай нигоҳ кунед, охи вай халти доси ахири бози. Вай, гӯед. Инаша навистем. Қадашон, қадашон чанд ноя? Қадашон чӣ қадр? Ман қадашона аз куҷо медонам, ҳам ту қабида омнам хун бурафтоси даст ёрдам тиям гуфта инҷа. Майли, майли, қади худатон накунед. Қади ман чизе даркор? Ино операция мешавад, қади ман чизе даркор инҷа? Ӯ шумо асабнок будед. Нормально гап занед ман. Қадатон чӣ қадр? Қади ман 1,70, тез-тез нависед, тез-тез операция дароваред. Значит, 1 метру 70 сантиметр нависам, ҳамхел нависам? Ҳамхел нависед, тез-тез. 1 метру 70 сантиметр. Ҷиғ зед акун вайоя? Давай, давай, ҷиғ зед. Кӯча. Адресатонро гӯед. Адреси ман чизе даркор, ино операция мешавад. Ме духтура ҷиғ мезанед, ба худото операция мекунед. Адресатонро донистанам даркор ми, неми ино операция кунам, ино муран шумо гурехта буред, ман пага кимба мегӯям ки ина ки овард. Ман чо мекунам баъд? Мана сахт мекунам, мана маҳкам мекунам, мефаҳмед? Нависед, тез-тез Камоли Хуҷандӣ. Кӯчаи Камоли Хуҷандӣ. Кӯчаи Камоли Хуҷандӣ, а 143. Камоли Хуҷандӣ, 143. Шумо операция мекунед ми? Операция кунед тез-тез. Хун бурафтост. Хун бурафтост. Хунашон чӣ қадр боз бурафтост? Куҷо шумо худатон доред? Ино асабнок буданд. Шумо чо кард? Нависед, гӯед тез-тез нависед. Хунашон чӣ қадр боз рафтост? Гӯш кунед, ман ино гифтагима 10 минут гифтаму то омдагима 10 минут шуд, ман неки ҳемҷа ва ним соат эси ҳемҷа истодиам, медонед, ним соат эси. А, значит, ним соата мо 30 минут бошад агар, бо 10 минут дига қӯш кунем агар, 40 минут боз ин хунашон бурафтост, ҳа? 40 минут шудиги. 40 минут шудиги, хеле бурдагист ё ино неми? Шуд ми операция мекунед, шуда, шуда, регистрашон тамом шуда, операция кунед, ино мемурад, Куҷо мемурад? Дуруст намемурад, ин куҷо мемурад? Ёрдам додан дафтар, ино ба ёрдам додан. Намемурад, ами беморда намемурад. Фаҳмидӣ чӣ хел мемурад? Я вай уфе омдими, умрам ман намешам, ман ҷиба регистрация ба дигар ягон намешам. Қим будаст, доктор шудан, ҳамин қим будаст, э худо, кани? Гӯш кунед, мебахшед. Шумо ким? Ман инҷо регистрация мекардагӣ одам. Ва ё ким будам? Ва ё уборщица. Уборщица? Ман ним соат еси, як соат еси, ҳамин гапа ман уборщица гуфта шудам. Вай худо ҷон. Гӯш кунед, значит номи бемор Зарина Ҷумабоева. Не, Зарина Ҷумабоева ман номи касал не, вай номи ман вай. А чува номи шумо инҷа навистагӣ набошад, я? Не, охи ман номи чӣ кардӣ? Озир ҳасфер хушрӯ карда менависам. Ҳамин қадар регистрация зеб фай кардед шумо. Ман ба касал дар фурӯхт. Ҳамин кори худам намонад. Тоже мне регистрация. Асаба вайрон мекунад. Светому хушрӯ фуромадан? Я ҳаминҷон афтатон зиқ. Чун шумо омдагитон эсин зиқ? Дилам ба зат айку, ҳами байди кӯча, байди хона, байди ту. Мебравам. Я, куҷо мебурид мена патофте? 2 сол хизмати ҳарбӣ рафта мебиём. А ҳамин байдо соф шавам камакак. Дилам ба зат ку ҳами байдо. Ҳеҷ гап не. 2 сол ку? Бо мебид, зато бақувваттар шуда мебид, хизмат мекунед. Нақс? 10 сол бошадам мепоям, 10 сол. Я? Зато бақувват мешид. Ман ҳамин гап метарсинам айку. А? Ҳеҷ небиё. Санак? Лабай. Санак ҷони ман. Ту ҷони ман яккаву ягона вай қошу чишма бин. Вай айку ҷону дилам. Санак ҷони ман, асали ман. Ман ту ҳамин хел нағз мебинам ки ҳеҷ кас нағз намебинад. Ту ба раҳмат сета фарзанд падарки кардӣ. Ман як не, ду не, як бора сета фаҳмдосими сета. Вай бувад ба гап нест. Вай бувад айку ҷонон бувад. Ҳамин ту тарбия додагишон ба раҳмат фаҳмдосими раҳмат гӯ рафта бувад ба. Вай ҷони худам. Ин мӯчае бин, мӯчае бин. Чиста ширбойн айку ширбойн. Вай дутта чишма бин олуча бой ҳамин адарах ҳам ту канда ҳам ту хӯрам гум. Лекин вай чишмат де ҷонам. Вай ҷони ман вай хел наз мебинам ман туя. Дигар ҳеҷ касе хел наз дида наметавонад. Музаффар. Ман ба гӯш кунӣ. Шумо ва пул дар кор ме? Занак, акҷо фаҳмди пул дар кор будагше? Ҳа, пул дар кор. Худаш маълум. Занак ҷон, ҷон дилам. Метими пул? Ҳозир. Ҳа, мана.